занак биги бисмилло ки. Мардак? Ҳо. Чиба дуо накада хурдаси да хона фақат дуо када мехрем ку. Охе занак, иҷа поврош ба боварира ҳастанд. Биги биза. Hello, it's me. мӯй сард биромада амра дурур хушу? Кани? На. Нашид? Не, нашид ябор гамра хушу, мот хушу. Ҳичи наметова ама созай. Ҳаму тофтаст амура хушу бумонохи? Ғам натаи зани хитаб шениго ку? Салом алейкум мардам, ма гӯи хима сар додам дар гӯи ма пиризи худам шоар бахтаракама зангирам ҳале шоҳиди нашудан дар сайти ҳиматии бузурда подписос мекунам. ин видеои ман фақат барои духтараи худ дахол дорам, вале маҷбурем барои духтара дахол дорам. Подписос андер 24 сайти асосӣ ва таи видео дар меном бидуни подписок духтараи худ ҳамин сайт инстаграм бикунем. гӯш гузанак бринҷ дорӣ, нахуд дорӣ, гарох дорӣ, ов омадаи саҳаякрам. Бо чӣ намерасад? Ба чӣ асабу мавайру мекунӣ? Занг назавлӣ? Хоб, хай. ин чам чӣ мегуфта бошад? додвой накуд, ин ҳами халадин кута любой намуд гӯшт кади пир кардагиюм. Тамом шид? оз як гови дигар аз ҳарша мегирам, роид мекунам. Додвой накунам, $400 дар картад роӣ кардам. додвой накунам, бо $200 дигар роӣ мекунам. Да ҳамадониюм додвой накун, шамолвори 20 минут пас дар душанбе мешавам. Ресторандаи шусакаи мефурад хона бира, официанта бугу шота биёра, да ман роӣ ки роиш мекунам. хоб занак занак нав да ёдам зад. луби ҳам дошти ку? бо чӣ да асабои ма мерасӣ? бо чӣ намерасад? Акаҷон закаси шумо наваташе. Сатага майда надоштен ака? Не. ана ку вақт кашидан дар кӯраи вақт мекашем. хадич мега туғрияй. Куя бинен ака яки майда дорен? Не. ман медонам ин сағира вақт кашидест. номан ждат мекунам. аками даҳсим че охи бугу бумонаш беста охи. я шери нарша охи. ай афт шумо аламай гандаи баҷимоте. Киҷо майдаш кем акаҷон? намедонам. оли ин намедона ки вақташда ман дасташик будам. ман ин ҳилаҳоро медонам. хай дигам хе нигоҳ кардам мести бугу биза бира додарҷон ҳама садай биза бира. яке кор меёбӣ? ма биги ака худат вақти дастафка кор кардаги чикор ка чайви гуфтан ақл надори охирам. گلی گندم با قصدی مردم دیوانگی ها تگردم ریزه پیکرم بالای سرم دوری سرت میگردم جذاب چشم ёра як чахона додам ба фикр мишам ҳам хе мехоҳам. мегум амира дидам даврои кӯдаким ба ёдам омад. хуб мо гумроҳ будем да ҳамсоя қарз мекардем кассетаи ҳами ака мехадем ки тамошо кунем. акаҷон як чиз бугум ай даври союзами киртава зори занаки да таната ҳеҷ ҷой нест як гирди шава биё россия да барам бешика турбзя нангномуси мардакира истифода бар шерина чом мекини яки дига у даврои гумроҳӣ буд мотра тамошо мекардем. бачаи ма шуморо да омада мега отай туркай буда ки ҳозира насиҳатат мекуна акаҷон. ҳамин либос паре ки худат пӯшиди ҳамин ҷае ки худат рақс кайси ҳамин ҷа оилӣ ки чансмай мо ҳар мороид мекунем ака алло шоидай баска марда кал намезеба фарзандора чӣ нишон метиҳи на берадор меши на берод мебинан айба тавоҷон худо баракат бута гапҳом хафа наша диди замоне шида ки кӯдак насиҳатат мекуна барои ки неправильно ход кардӣ агар калони ба ақл мешиди дара будурема пешти мехезам да даста салом мекунам ман егам мафаҳмидӣ.